дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. оғози сафари давлатии раиси ҷумҳурии мардуми чин Си Ҷинпин ба Тоҷикистон. дабири кулли созмони милали муттаҳид бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф овард. дар шаҳри Душанбе фестивали яхмос гузашт. мулоқотҳо дар ғиждарваю Ровадин. президенти ҷумҳурии мардуми чин муҳтарам Си Ҷинпин бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақом раиси ҷумҳурии мардуми чин муҳтарам Си Ҷинпинро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. саҳни фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олиқадр бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Чин ва шиорҳои тараннумкунандаи дӯстии мардумони ду давлат идона оро ёфта буд. маврид ба зикр аст ки сафари давлатии президенти ҷумҳурии мардуми чин аз 4 то 6 июл дар Тоҷикистон идома ёфта, зимни он мулоқоту музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Чин имзои як қатор санадҳои нави ҳамкорӣ ва чорабиниҳои дигари муҳим дар назар аст. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерришро шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. дар доираи ин сафар мулоқоти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш дар назар дошта шудааст. хабар медиҳад Амид Ховар. баъди тағйиру иловаҳо ба моддаи 464 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҷазо барои вуруди кӯдакон ба марказҳои дилхушӣ сангин шуд. соҳибкороне ки кӯдакони ноболиғро ба марказҳои дилхушӣ, клубҳои шабона, дискоклубҳо, толорҳои букмекерӣ ва марказҳои бозиҳои бурднок роҳ медиҳанд, то 14400 сомонӣ ҷарима мешаванд. агар давоми 1 сол ин кирдор такрор шавад, ба соҳибкорони инфиродӣ аз 15840 то 18000 сомонӣ ҷарима хоҳанд шуд. ёдораз мешавем ки қаблан барои соҳибкорони инфиродӣ ҷазо муайян нагардида буд. хабар медиҳад Азия плюс. дар шаҳри Душанбе яхмоси беҳтаринро интихоб карданд. дар фестивали махсуси яхмос ва обҳои ташнашикан даҳо ширкатҳо ки дар пойтахт ин маҳсулотро истеҳсол мекунанд ширкат варзиданд. на танҳо яхмос, обҳои ташнашикан низ баҳогузорӣ карда шуд. баъд аз санҷишу аз назаргузаронӣ ба ширкатҳои Сиёма, Эскимо Мастер, Нури Зулол ва дигар беҳтарин истеҳсолкунандаи яхмосу об бо диплому сипоснома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. ин даври шаҳрии фестивал буд. акнун ғолибони ин қисмат дар даври ҷумҳуриявӣ маҳсулоти худро муаррифӣ хоҳанд кард. бо мақсади бартараф намудани оқибати офати табиӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сокинони ҷамоатҳои деҳоти Ғиждар ва Ровадини ҷамоати деҳоти Шинг мулоқот доир намуданд. роҳи ин деҳаҳо ки дар масофаи 12 километр ба асари сели санаи 20 июн ғайри қобили истифода гашта буд, бо дастури раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ва дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент сафарбар намудани техникаҳои роҳсозӣ дар муддати кӯтоҳ барқарору васеъ карда шуд ва ҳоло сокинон бемамоният ба маркази ҷамоати деҳот ва шаҳр сафар мекунанд. дар мулоқотҳо бо сокинони ин деҳаҳо муҳтавои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар мулоқот бо фаъолон ва ходимони дин тавзеҳ дода шуда, аз онҳо даъват карда шуд ки дар обод намудани деҳа аз ҷумла муассисаҳои таълимию тиббӣ ба роҳ сангузорӣ намуда, таълиму тарбияи наврасон, хоса духтаронро дар мадди аввал гузоранд. ба ақоиди хурофотӣ дода нашуда дар баргузории ҷашну маросимҳо ба зиёдаравӣ роҳ надиҳанд. барои омода намудани ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ эътибори ҷиддӣ диҳанд. иштирокчиёни мулоқотҳо барои дар муҳлати кӯтоҳ бартараф намудани оқибати офати табиӣ, аз ҷумла барқарор намудани роҳҳои ҳудуди ҷамоати деҳот ва ин деҳаҳо ба мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент изҳори сипос намуда арз доштанд ки онҳо дар ободу зебо намудани маҳаллӣ зист саҳмгузорӣ намуда ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониро вусъат медиҳанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.